таваҷҷӯҳ ба рушду камолоти ҷавонону наврасонро мақомоти милитсия яке аз самтҳои фаъолияти хизматии худ медонад. Бо ташаббуси мақомоти милитсияи шаҳри Конибодом дар мавзӯи паёми пешво роҳнамои босаодат ба сӯи фардо бо ҷавонони фаъол чорабинии таълимӣ доир гардид. барои пешрафти ҷомеаи навини Тоҷикистон тарбияи кадрҳои ҷавону болаёқат, соҳибистеъдод, дорои донишҳои сиёсӣ ва ҷаҳонбинии васеъ, ки тавонад дар оянда дар бахшҳои мухталифи идораи давлатӣ фаъолият баранд, аз талошҳои роҳбарияти олии ҳукумати мамлакат аст, ки бо мусоидати мақомотҳои давлатӣ татбиқ мешавад. дар шаҳри Конибодом таваҷҷӯҳи хоса ба рушду камолоти ҷавонону наврасонро мақомоти милитсия низ яке аз самтҳои фаъолияти хизматӣ қарор дода, бо ҷалби мақомотҳои давлатӣ ва ҷомеаи шаҳрвандӣ баҳри соҳибмаърифатӣ, худогоҳиву хештаншиносии ин қишри ояндасози ҷомеа талош доранд. вохӯриҳои тарбиявӣ, тарғиби тарзи ҳаёти солим дар байни наврасону ҷавонон, дарёфти ҷавонони қобилияти ташкилотчигӣ дошта ва сафарбарии онҳо ба корҳои ҷамъиятӣ доираи корбарии милитсияро фаро мегирад. чанде пеш дар маҷлисгоҳи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Конибодом ҷамъомади тантанавӣ бо ҷавонони фаъол дар мавзӯи паёми пешво роҳнамои босаодат ба сӯи фардо баргузор гардид. муовини раиси шаҳр чорабиниро ифтитоҳ намуда, таваҷҷӯҳи пешвои миллат ба илмомӯзӣ ва соҳибкасб гардидани ҷавононро таъкид ва нақши ҷавононро дар татбиқи сиёсати давлатӣ муҳим арзёбӣ намуд. муовини сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Конибодом оиди таваҷҷӯҳу ғамхории ҳукумати мамлакат нисбати ҷавонон, шароитҳои фароҳамгарида барои илмомӯзиву соҳибкасб гардидан маъруза намуда, бо такя аз муҳтавои паём ҷавононро ба пешбурди тарзи ҳаёти солим, парчамбардори ватан гардидан, иштирок дар корҳои ҷамъиятӣ даъват намуд. дар идома нафарони дар тарбияи наврасон манфиатдор, омӯзгорон ва намояндагони хадамотҳои давлативу ҷамъиятӣ, ҷавонони фаъоли шаҳри Конибодом дар ҳошияи паёми пешвои миллат ба Маҷлиси олӣ, ки 21 декабри соли 2021 ироа гардид, бо маърузаҳои пурмуҳтаво баромад намуданд. чорабинии мазкур ба ҳайси машғулияти мукаммали таълимӣ, омӯзиши паёми пешвои миллатро фаро гирифта, ҷавононро ба дӯстдории ватан ва бо дастовардҳо муаррифӣ намудани Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ даъват намуд. дар идома бо фармоиши роҳбарияти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Конибодом, як зумра ҷавонони фаъоли минтақа, ки дар пешгирии қонуншиканӣ, ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, баланд намудани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон дар ҳамкорӣ бо милитсия саҳм гузоштанд, бо сипоснома ва тӯҳфаҳо қадрдонӣ гардиданд.